стора киртой фасона тоқа мепшиёй қахшруи киртат чансма киртая оварди барои савдо қахшруа фасона самом деле гуфти гапо не беҳад хушру қафоша бурак нишонте ина духтарако диден духчам фасоншам аҷоибот ира ба размерош чӣ хелай размерош 48 сар мешавад то размери 60 то 60 аста расветка дора ина миёя на қахшру то 60 размер бидай ҳаматона баъдан додардем ки итальянский балшимерка миёрам як вақто вардавдем пеша ид ҳама гирифтан баъд дига баъдан ами борон нашидам ҳафто ана ҳозир шидаги духтаро нигоҳ духча бинен фасон шабинен чӣ хушрӯ духтаро инами размери 58 ба 60 дора чӣ нас итальянкара хитон медонен ки духтаро чӣ материали фасонай хели овдуро хели бай папли без роҳатай ҳам хе салқин мегира гуфти стора дадрунуш кондиционер дора духтаро нарх чӣ хелай нархаш 200 сомон ва ира бинен духтаро қохшро 5 сомон дига ам доштам ку духтаро 195 мекардам неке надори 200 сомон тамошобино бозори корвон тарафи тило бозор байни 7-8 дарвоза 10 қатор ҷои стора ина гилоша бинен ҳамаи гилош ҳастай духча бинен чӣ фасончаяй марҳамат ҳам размерои майда ҳам размерои калон ҳастай то размерои батала ҳаст метавонен биёен харидорӣ кунен ё ки сторада нависен доставкатон мекуна худат равон мекунӣ худаш мебара ина марҳамат тамошобино рақамош ҳаст бинависен ки дар шаҳри ноҳиёе шумо ҳам баъди қад тамошо кунед бисёри бад пирсида буденам апой бузбаланд як ябро сета бигирен ина диден фикри шумора кардагияй стора вай иглакора бинена ки чӣ хушрӯ аҷоибот фасон ҳам размер ҳам фасонаш хушрӯвай бовар кунен ҳам нархаш беҳтарин 200 сомон анамихе киртои фасонаки итальянка сабукай роҳатай духтаро шушта мепӯшен обдан намедроя мана марамат кадомеша ки мегирен хушрӯа дар ҳақиқат ҳам гилош фасон мана киртои бои гуфти гапо бо нархи дастрас марамат мегум стора ин новинкая ё акция ё ки новинкара акция кади ҳам новинка ҳам акция бовар кунен бори нави нав омадагӣ тамошо кунен духтаро хушрӯа ям айри кутамам боша пӯшидам я борак материал шабинам хушрӯа оснако шабинен дасти шабинен чихе шинами хушрӯа материал шабинен доинги оригиналай дар ҳақиқат ҳам духтарако доинги оригиналай доингои ғавси хушрӯай ку ҳозир нигоҳ кунен лулурам даже паплини лулурам доинг меган лекин доинги оригиналай инами ина марҳамат каседа дар корай паплини ғавси хушрӯ ки ҳеч намешава шушта мепӯшен ина духчам фасон хучам фасон нархаш боша окирта тофта сав парпарак нест духтаро окиртай поёнги стора ина барои шумо пӯшидай ки нишонтия марамат и сангчао шабинен охи сангои сваровски рабочий инам хел киса дора размеро чӣ хелан размерашон 48 то 60 чӣ наз дидена духтарако то 60 размер ҳастай нарх боша чи нархаш 150 сомон ва ира бинен духтаро ҳам арзон ҳам хушрӯ 150 сомон чанда расветка дора ина кадомеша мегирен 150 сомонӣ ҳамаи ҳамин меҳнатҳои моро қадр кунед рости ман 2 рӯз пеш ҳамчун навор кардагӣ будам қати шумо ҳамаи мо боро тамом шуд бисёриё успеҳ накардаам ҳамеро овардам ханигоҳ гуфтем 180 мекунем ки не 150 дидена духтарако барои шумо 150 сомон мана барои як кирта омади пеши ман 2 кирта мехаринша марамат тамошобинони азиз ҳатман пеши стора биёен бозори корвон тарафи тило бозор 8 дарвоза 10 қатор мана ҳам расветкои хушрӯ дора ҳамаи размеро ҳастай ҳами бори нав ки омадагиай ҳам расветка меёбӣ ҳамаи размера ба ҳазур меёбӣ марамат рақамо ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен доставка дора мана нигоҳ кунен размерои калон ина нигоҳ кунен расветкои хушрӯ паплинак доинги оригинал хулас ҳама тарафа
ира бинен ишам хушруа заминуш сиё мана марама духтаро ҳама каса биёен пеши ман иншаллоҳ ки бо ҳаста леки агар касе омада натуна чӣ доставка худ мебарам беҳтарин марама духтарако биёен стора дар рафти кор духтарако нигоҳ кунен духтара бинен соз кардестай бори навша бори нав омадагиай о таъриф кардестам и бори навая хушруайқа итальянка оригиналая материалош фасончая ира бинен духтарако акция эълон кардагиай бори нава чанд сум кардӣ 130 сомон вайра бинен шок чанди марами балваца кадам бигирем ман нархо дар замин задан мегирам ина дидена духтарако ами омаден стораро таъриф бикунен бовар кунен кадом рӯз нархош тамоман бепул мешава киртош беҳад хушрӯай мана 130 сомон духтарако стилира нигоҳ кунен типаи хеле оверсайз бар خیلی سپورت стил бар ин духтагиай тамошобино нигоҳ куненда чӣ хушрӯчай васина катям пушин фасонай мана марҳамат аҷоиботай стилиш спортивный ранг киртои спорт стили туркияскам хеле духтагиай мана марҳамат расветкошам хушрӯ материалш итальянкои оригиналай нархша гуфтеку фаромӯш кардӣ 110 гуфтӣ чун 130 гуфтӣ тов додем сторараки нашидан духтаро хулоса 130 сомон барои шумо марҳамат касседа дар корай биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 10 қатор ҷои стора касе ки омада наметона стора мебарӣ доставка мекунам худаш мебарад доставкатон мекунад духтарако марҳамат анаҳа рӯзои гармихтона ғам натиен духтаро омадан натонен ку нами дархост кунен худаш бурда хонаотонда доставка мекунад хулоса духтарако мебарана размерора гуфтем размери оверсайз духтар стандартана стандартни кушодак места худаш уже маълум аст тақрибан то 52-54 мумкин шавад вай материали майрамглакаш меган чиш меган майрампили меган чӣ мегана вообще зури бад ина нигоҳ кунен хулас тамошобино ина ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ мана касседа дар корай биёен шок фасон будая иям бори навтай хушрӯ и киртапочая ина касе ки сангчадор мехост мана сангчадор киртапоча материалаш чиай итальянский паплин ва иам спорт стил бар ин духтагай нигоҳ кунен материалш оригиналай духтаро итальянка оригиналай бо биёин пеш я бурак материалша биненда маъқултон мешава кирта пучаяй чанд пул карден инора 150 сомон инаи расветкошай духтаро марҳамат касседа дар кора пеш стора биёен ё ки нависенша доставкатон куна размеро чӣ хелан размеро калон бигем ай 48 то 58 ҳастай беҳтарин духтараку мана ай 48 то 58 бисёриё платья намехоҳанд бисёриё мехоҳанд ки инам хеле длина кати поча дошта боша ина марҳамат хушрӯан духтарако цветшам гулшам бинен сангчое диден хамилёни сваровски дора марҳамат касседа дар кораи пеш стора биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 10 қатор тамошобинони азиз касоне ки имконияти омадан надорам бори дигар такрор мекунем ки дархост кунен доставкатон мекунанд оранҷеви цвет ин хеле расветкои ярки хушрӯ барои тобистон ҳамаи ҳаминора шумо омада аз ҷои стора метонен харидорӣ кунен марҳамат иш бо калона мана марҳамат размерош духтаро бемалол биёен биёвем размеротон размерош кушро омадага бор навинавай навинкай фасо распаковка ҳамроҳи шумо кардем духтарако биёем бисёриё анами модела хоҳиш мекардан лекини ҳар касда намеши духтаро медонен барои чӣ духтира бинен чӣ хушрӯай модели навинкаш омадагиай сторада и беваяя чӣ меган бе эконом духтагиай диден чӣ кушоти васеи хушрӯай танада фасон меиста
пушидам айрои киртам размери 54 пушидам. Ма дадруни бозӣ кардестам. Нигоҳ кунем. ира бинен моделш аҷоибот хушрӯ духтагай марамат инами тигмадоро будан ку я модел ва ё хеле прямои духтагай ҳар кас да намеша лекин анами моделша бинен нав овардагай стора бе экономом хе фасон духтагай ки маъқултон мешава размеро ҳамаш ҳаст расветкаҳо ҳастай ина марамат ба материалш оригинал итальянкае марамат биёен аз наздик як бора бинен ма ҳамин намуд чанд духтаро шумода прямоиша нишон дода будам анаки ёша бинен ич хелеай и ини хе васе духтагай дига хелай духтуш Духтаракои хеле бузбаланда спокойно мешавад. нархшон бошад чанд Нархаш 150 сомон ва аксия. Духтаро нархҳое ки ҳози ман мондестанд ёра ба инобат бигиред. Биёен ҳар вақт хеле нархҳо намешавад. Ёра ман дарми гармии тобистон ҳамин хеле хулоса омадам ки бори нави нава я нархҳое ки ҳамаро дастрас бошад. беҳтарин тамошобино дидена анами куртои фасони хушрӯ 150 сомон дар ҷои стора размеро то 60 ҳаст то 60 размер ҳастай Питон медонанд ки ин мода дашти дилсон чӣ қадар бисёр фурӯхтем зимни вариантша ин омадагия. на питонои фасон тигрои хушрӯ итальянкои беҳтарин ман асан чоша нигоҳ кунен духтаракои азиз марамат метавонен бо аз наздик омада пӯшен бинен харидорӣ кунен леки омада натунен нависен сторада доставкатон кунанд бозори корвон тарафи тилло бозор марҳамат 8-ум дарвоза 10-ум қатор ина биёен аз наздик борои стораро тамошо кунен харидорӣ кунен ина моделшам прямоишам аш мода нишон дода будам ана ира бинен духтуш дига хелай хулоса бе эконом бе ҳичанум хе хушрӯ духтагиан ки хулоса биёен бо пӯшен бинен духтарако мана марҳамат дорем адресомона рабтен 8-ум дарвоза тарафи тиллобозор 10-ум қатор точкаи стора ҷои ма буго хулоса биёен зебидай хушрӯвай ҳамқа хушрӯвай ки ин мезебаи тоқане ихча мекушатана вообще модели зури бадай ира бинен духтарако чӣ хо хушрӯчаи модел и чанд пул боша 200 сомон духтар 200 сомон иққа модели хушрӯчая сомон акира основной бод 150 фурӯшам 200 сомон дидена 250 сома барои подписчикони канали ма нигоҳ медоне чанд сом 200 сомон комбинированӣ кардагиай материали пешаш итальянский паплине духтаро барш боша билмандо и хели аштақ-паштақ нестай медонен ки ма чӣ қадар кирта качес ва баланд набоша балма 200 сомош мекунам ина дидена духтаро 200 сомон ду тарасветкаи фасон дора размерош боша духтаро размери 48 дора 50 се та размер кати омадаге леки 52 ҳамин то 56 пуша спокойно дидена духтаро размерш хеле большмерка омадаги ранги размерои туркӣ омадаги хулас регулировка мешавад ки каси чӣ хелие ки хача васат маъқулай мепӯшад бозори корвон тарафи тиллобозор 8-ум дарвоза 10-ум қатор ҷои стора духтарако касоне ки омада наметонанд нависен доставкатон мекунанд 200 сомон дар ҷои расеткош ма бисёр гап мезанам фақат гӯшам кунед маълумот метам фақат ина нигоҳ кунед духтара ин рангша ози ман пӯшидаги на ин ранги дуюмша хушрӯа дар ҳақиқат ҳам тиграй ҳам хичам мана адреса ки фасон успет кунен ай ҳар кадом қабисё несада тарасетка кати размерош пачкош омадаги ай марҳамат кунед хай стора борои новинката дидем беҳад хушрӯ аксиотам навор гирифтем анак ай ҳавай распродажои заказной дорӣ бо распродажаи вай дорум 100 сомона дорум ки корвона меҷанбонам шумо камтарак пайгирӣ кунед аз ман беҳтарин тамошобино аминоян дорум нигоҳ кунед бо ма гуфтум ино бори новинкаян духтаро нигоҳ кунед 100 сомон 100 сомон 100 сомон ина бинен духтарако 100 сомон киртачои фасони хушрӯ дар ҷои стора 100 сомон дидена 100 сомон ҳамаш паплина каседа дар корай марамат рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи тиллобозор марҳамат қай хушрӯ иам қа хушрӯ ам қа мезеба одам да лёнай бо материалш тарафи тиллобозор 8-ум дарвоза 10-ум қатор ҷои стора мана марамат иҷа дубайскиам ҳастай итальянкашам ҳаст на диден итальянка дубайски доинг хулас ҳамаш паплинои ами випай гуфти гапо 100 сомон шудагиад марҳамат 100 сомон яке успет кунен духтарако тамом нашава
марҳамат ина кадомиш инами вешилкада дидестен ку сатсими иқайгилчамайдо фасонам мана беҳад хушрувай гилои майда марамат 100 сомон мана иҷа бо кристиянкаам доштаи духтарако бисёриё мухлиси анамин кристиянкаян ина ҳарир будай материалш бо худтон медонен ку ҳарир ҳичи намешавад хушрува гилакора бинен ишаишта хушру 100 сомонӣ фақат ами қайстура ҳа ҳами қай тамом духтаро успед кунен тамом нашава мана дидена 100 сомон савдода мегирен хулас ҳамаш 100 сомонӣ беҳад интихоби хушрувай ам хеле киртои хушру ами ахирон кам бурда мебина намома 100 сомон мана иношам ҳастай 100 сомон ишаишта хушру ишаишта хушру хулас намишо сафеда нишон теҳо анамира ина духтаро 100 сомон беҳтарин модело бо нархи дастрас 100 сомонӣ